салом. Як хабар. муҳокимаи додгоҳӣ гумонбарон дар қатли Шӯҳрат Исматуллоев оғоз гардид. 14 нафар муттаҳамон пушти дарҳои баста муҳокима мешаванд. имрӯз Радиои Озодӣ аз қавли яке аз хишовандони маҳкумшавандагон навишт ки мурофиаи додгоҳӣ рӯзи 25 декабри соли 2023 оғоз гардида рӯзҳои 26 ва 27 низ идома ёфтааст. ба ин мурофиаи судӣ танҳо вакилони дифоъ иҷозаи иштирок дода мешаванд. як манбаъ аз додгоҳи олӣ оғози мурофиаро ба Азия Плюс тасдиқ кард, аммо аз ироаи ҷузъиёт худдорӣ варзид. қаблан як манбаъ аз ин додгоҳ ба Азия Плюс хабар дода гуфт ки ба ин парвандаи ҷиноятӣ муҳри махфӣ гузошта шудааст. ёдовар мешавем ки Шӯҳрат Исматуллоев, муовини аввалии раиси Орион Бонк, санаи 23 июни соли 2023 аз ҷониби як гурӯҳи ҷиноятӣ рабуда шудаву ба қатл расонида шуд. ҷасади ӯро дар пай амалиёти ҷустуҷӯӣ қариб пас аз 2 моҳ дар дарёи Зарафшон дар Панҷакен дарёфт карданд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.